Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, моҳи шарифи ҳар яки шумо моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Ба ҳаматон танзияти умри дароз хоҳонам. Ҳар касе ки намоз мехонад дар дуоҳотон, мусофиро, бефарзандо ва умуман ҳамара дуо кунен, дуогӯ бошем. ҳамешагӣ таблиғот, дунё бо таблиғот зинда. Дӯстони азиз, имрӯз дар бораи ширкати Тозон гап мезанем. Дар ин ширкат ойлик нестай, туҳфаҳай, яъне туҳфа дар ягон давр замон ҳаром набуд. Просто туҳфа. Ягона ширкате ки ойлик наметиҳад, туҳфа метиҳад шумода, ба хотире ки клиент мебиёре. Дар ин ширкат кор кардан хеле осонай. Як бор харидорӣ мекунӣ худтон ва ширката тавсия метиҳад ба дигаро. Яъне ягон нафари дигар ки тифал, намедонам чизи техника барои хонааш хариданӣ боша, мегӯянд ки мисол аз ширкати мо бухара, ширкат ба ивази таблиғоти шумо туҳфа метиҳад шумода. Ягон намуд ойлик надора ин ширкат, фақат туҳфаҳои арзишманд дорад. ҳамин дӯстони азиз, агар хоҳем ки дар Тозон кор кунем, марҳамат рақамҳо дар рӯи экран бинависем, мо шумота ҷавоб медиҳем. Чӣ хел ки гуфтум, ҳамагӣ як бор харид кардан дар корай, маҷбур кардан дар кор нест дигароро ки харид кунанд. Ягон фоиз намегиред шумо ай одамо ки фоизхӯр ё ҳаромхӯр бигӯянд. То ҳамин дӯстони азиз, кӯшиш кунед ки дар ҳамхели ширкатҳо кор кунед, зиндагитона беҳтару хубтар кунед, ай хона набаромада, ягон кори бад накарда. туҳфаҳои ин ширкат ай телевизори, телефону, атр, дига саршуда то мошину хонаву сафари ҳаҷи умраай. Барои ҳамин бехабар намонед, дер накунед, кор беҳад осонай. Дар WhatsApp нависед, шуморо мефаҳмонам. дӯстои азизи ман, ози видеои наврӯзиро мемонам. Наврӯзӣ бо даҷа муллоҳои замонавӣ нанависен ки шумо дар Рамазон рақс дори ва хурдесте, а шумо можно ожидать. Барои ҳамин видеои наврӯзиай, ана чиай, ҳамун концерти қадами қурбон ва наврӯзии Сирена, гостиница Сирена ки 21 март баргузор шуда буд. тамошои бо фароғат дӯстон. Дӯстони азиз, ин наврӯзӣ платни буд, 150 сомон сари як одам. Мо нек даъватӣ будем, билетош дар чи фурӯхтеста буданд дар интернет. Якта блогер ҳамира таъсис дода буд. Деҷа симанак, ош пош ҳама чи аму дар дуруниам билет даромадагиайда. Ва бисёр одам набояд меомадак. Дар берун ай шао симанак кадеста будам биҳад бине чи хел симанак шо ранги хушрӯ сиёҳ не, як хел симанак сиёҳхезда, симанак хел зардаки хушрӯ. Хел хулоса ози видеоро бинен. Дӯстони азиз, ба тохира омадам даҷа кардам. Ҳам хеле праздничный атмосфера. Иди Наврӯз айрӯи миллион рафтеста диден. ҳаво зуд. Именно барои Наврӯз ҳаво зуд. Одамо дар оҷа симанак пухтиян, шиштиян, ташкилӣ, пашкилӣ карда. شما در شبکه‌های اینترنت ببینیم، گوش میکردیم، رقص میکردیم، خرسندی میکردیم. به نزد ما اومدن و همه شما رو دعوت میکنم به نزد صحنه تو رقص کنید، خرسندی کنید. شخصانی که میخوان که با خطیشان صورت گیرن، عکس گیرن و فکرم چی میگوید زید نیستن، زید نیستید. همه کلی تاجیکستان یعنی برادرها مادر رو خواهر رو همه را اینام خدم در روزی نوروز کجا سفر تبریک میگم. شهری فدراسیا روسیه بخشش دیر که باشن، بخشش نکی توجیکوی که موجیری که دوجا مادرو بدن برادرو بدن گفتن که اکه خدم اینو همه قد خویش خده که خطی توجیکو که رو پرش دید حالا بمو را برسون. این همون نه اومه مقصد که سلام همون موجیرو را شما دمونه مو رفتیم هم گده انا یک روز مادرو دا نوروز گذارونده، یک روز دیگه برادرو دا همه را گذارونده. اینه دیر که باشم بخشیش واسه بعدی قیمت برای شما باید اجماع بزرگ نخورم.
Aydur amedin ki kim ona fahmi. Ha bu tab gab dazol bedi. Kafrim şunku. Zinde bاشید کافی بالان قدم قربان برای ما بسرویا یک جو میرسی. سرمالم باشین تنسیت باشین. استاله چه آورده باشه؟ آوردگی زینه باشین. نروزیه. سوسو شما بکنم. ساقی زبانکی بلبله ساقی سر و قدروی گله ساقی رقصارای این هری گوشه دیا موزا. شنیدم بچه چونی؟
видеоро тамошо карде концертта ба худо концерт хеле бигим концерти ки овоз гӯш кунӣ не просто механдид ай концерт тамом ай хандара ин шнеда байхони вай мара низря вай барои ами вай ами чӣ бигӯ марака интересни хандовар хеле шавқовар файрод мекардианда вообще дами приколни дама якмурай пеш байдо ира дисан дами ютуб ютубо медим не ки в реали худши ям хеле буда хулоса ай наврӯзи як гала ҳай гирифтим бридим ша ам қаша тамошо кунӣ агар маъқултон боша бинависе комментарията давомша мемонам ам хеле байдои индийский ва хеле приколни парон ҷанҷолу хеле байдои приколни маъқултон набоша просто бинависе давомша намона пай хусият агар форатона давомша мемонамтон ҳозирашта қайтон хайрхуш мекунем дӯстони азиз кӯдакои мо дар берун қати саг дар пешам чиқириб басен бозӣ кардистиям хай то видеои оянда.